салому дуруди бепоён ва ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. ман фирдавси хурсандам. рафтем. бинобар сабаби хуруҷи коронавирус баргузории 4 бозии даври 25 серияи А ки мебоист шаби 23 феврал баргузор шавад мавқуф гузошта шуд. рӯзи шанбе 22 феврал хабари лағви 42 бозии футбол миёни лигаҳои ҷавонон ва ҳаваскори Италия нашр шуд. аммо дар рӯзи якшанбе коронавирус ба дивизиони олии футболи Италия ҳам таъсири худро расонид. бо қарори сарвазири Италия Ҷузеппе Конте мусобиқаҳои варзишӣ дар музофотҳои шимолии Италия махсусан Ломбардия ва Венето ки макони паҳншавии ин вирусанд мавқуф гузошта шуданд. аз ҷумла бозиҳо байни дастаҳои Аталанта, Сассуоло, Торино, Парма, Верона, Кальяри ва Интер Самдория баргузор намешаванд. айни замон дар Италия ҳолати фавқулода эълон шудааст. то ин дам 79 нафар ба ин вирус мубтало шуда 2 нафар ҷон доданд. Чиро Иммобиле рекорди 61-соларо нав кард. дар бозии даври 25 чемпионати Италия Лацио дар сафар бо ҳисоби 3-2 бар Ҷеноа дастболо шуд. Чиро Иммобиле бо як голи задааш дар ин вохӯрӣ рекорди навбатӣ гузошт. ӯ дар 25 даври мусобиқа 27 гол зада рекорди Антонио Анҷелилоро ки мавсими 1958 ва 1959 гузошта буд такрор кард. дар рӯйхати нишонзанҳои феълии мусобиқа Иммобиле бо тафовути 6 гол пештар аз Роналду пешгом аст. дастаи Лацио бошад бо тафовути 1 хол кам аз дастаи Ювентус бар 59 имтиёз дар ҷои дуюм аст. рӯзи 23 феврал ҳамаи мо шумо тӯҳфа интизор будем. як шербачаи тоҷик аз мамлакати афсонавии Ҳиндустон ба мо тӯҳфаи арзишманд овард ки ба чизе эваз кардааш намешавад. чемпионати Осиё оид ба намудҳои гӯштини тарзи озод ва юнони румӣ дар шаҳри Делии Ҳиндустон ба поён расид. Муҳаммад Икромов варзишгари тоҷик дар намуди гӯштини тарзи озод дар вазни 61 кило аз ҳарифи қирғизаш Улуғбек Жолдошбеков дар финал мағлуб шуда соҳиби медали нуқра гашт. то ҳол дар ин мусобиқаи қораӣ варзишгарони тоҷик 4 медал, 2 нуқра ва 1 биринҷӣ аз тарзи озод ва 1 биринҷии дигар аз намуди гӯштини юнону румӣ ба даст оварданд. дирӯз Ҳикматулло Воҳидов дар вазни 57 килои намуди тарзи озод барои ба даст овардани медали тилло аз мизбони мусобиқа Рави Кумар ноком гардид. дар рӯзи нахустини фасли зебои баҳор ҷаҳони футболиро Эл Классико ном бозие ки дар ҷаҳон аз ҳама маъруфияти хоса бархурдор аст ба ҳам хоҳанд овард. дар даври навбатии чемпионати Испания ду дастаи соҳибном Реал ва Барселона байни ҳам рақобат мекунанд. қабл аз баргузории ин бозии ҷолиб дастаи Барса бо ҳисоби бузурги 5-0 дастаи Эйбарро шикаст дод ва дар дидори дигар Реал Мадрид аз тими Леванте ғайриинтизор шикаст хӯрд. акнун баъд аз 4 голи Мессию бохти шогирдони Зидан дар ҷадвали умумии Ла Лига тағйирот ба миён омад. Барса ҷои Реалро гирифту мадридиҳо боз ба мақоми дуюм фаромаданд. дар ин Эл Классико футболбози Реал Мадрид Эден Азар боз ҷароҳат бардошту ба қавли бархе аз сарчашмаҳои хабарии испанӣ ба муҳлати 2 моҳи дигар канор рафт. рости гап тақдири Эден дар Реал ба Усмон Дембеле дар Барселона монанд шуд. ҳамлагари белгиягиро аз рӯзи аввали омаданаш ба Мадрид кораш омад намекунаду тез ҷароҳат мебардорад. ҳамлагари клуби Реал Эден Азар баъд аз тавобати тӯлонӣ дар даври 25 чемпионати Испания бар муқобили Леванте ба майдон баромада вале то охир бозӣ кардан натавонист. Азар дар қисми дуюми рақобат ҷароҳат бардошту дар дақиқаи 67 бозӣ майдонро тарк намуд. ин даҳумин бозии Эден дар чемпионати Испания маҳсуб мешуд, зеро футболбози 29 сола аз моҳи ноябр то ин замон ба тавобат машғул буда ба майдон набаромадааст. ҷароҳати навбатии иштироки Эден Азарро дар бозии аввали даври якашниҳои Лигаи чемпионҳо бар муқобили Манчестер Сити зери суол мебарад. дар ҳамин мавзӯъ яке аз лидерони асосии Реал Мадрид муҳофизатгари марказӣ Серхио Рамос низ имкон дорад ки дар Эл Классико роҳ дода нашавад. Рамос баъд аз бозӣ ба дастаи Леванте аз кори доварон интиқод карда суханҳои пасту баланд задааст. раҳбарияти Ла Лига гуфтаҳои муҳофизатгари Реалро мавриди баррасӣ қарор дода хулосаи ниҳоии худро дар рӯзҳои наздик хоҳад баровард. ёдовар мешавем
می‌شویم که لوانت رئال رو با حساب 1-0 شکست داد و در این باخت دسته‌اش سرخیو راموس داوران بازی را گناهکار اعلام کرد. درباره شرکت کردن و نکردن سرخیو راموس هنوز هم وقت هست، اما عده نظر اولین نفر نیست که انیق در ال کلاسیکو رئال را کمک کردن نمی‌تواند. در این روند باز یک حمله‌گر دیگری باشگاه شونه رودریگو در بازی دور 26 چمپیونات اسپانیا بر مقابل بارسلونا با میدان برآمدن نمی‌تواند. اینش انیق است. بازیگر برزیلی در حیات جوانان دسته‌اش سگوندا به بر مقابل سان سباستیان دلوس ریس بازی کرده با زدن گل دست یافت، اما گل زده‌اش را تنتنوار تجلیل نمود که از جانب داور کارت زرد گرفت. این دومین کارت زرد او محسوب میشد که مجبور شد بعداً میدان را ترک کند. این کارت سرخ به حمله‌گر برزیلی امکان نمی‌دهد که روز 1 مارس بر مقابل بارسلونا نیز بازی نماید. در قاعده فوتبال اسپانیا همین گونه بوده است که حتی اگر در حیات جوانان کلوب کارت سرخ گرفته در دسته اساسی نیز یک بازی را از دست می‌دهد. در موسم جاری رودریگو در حیات رئال 18 بازی انجام داده با زدن 7 گل دست یافته است. با همین تمام تا دیدار نوبتی خیر.